арзигул комилова ва ин хонандагон иштирокчиёни даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар ноҳияи восе мебошанд. арзигул аз дигарон хафо нишаста ҳар як баромади иштирокчиёни озмунро бо таваҷҷуҳи баланд гӯш карда аз симояш пай бурдан мумкин аст ки ба онҳо аҳсан мехонад. арзигул иштирокчӣ аз ҳама калонсол дар ин озмун аст. ба ин сину сол нигоҳ накарда ӯ мегӯяд ки муҳаббат ба китоб ӯро ба ин озмун овардааст. имрӯз шодию хурсандии ман ҳадду канор надорад, зеро дар асоси иқдоми неки башардӯстонаву фарҳангдӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат имрӯз озмуни фуруғи субҳи донои китоб ман ҳамчун иштирокчӣ иштирок дорам ва аз номи худам миннатдории худро ба ин сарвари давлат мерасонам ки дар роҳи бедор намудани насли наврас доид ба фарҳангшиносию ҷиҳати маънавӣ ва таърихи коҳанбунёди тоҷикон беш аз беш шавқу ҳаваси кӯдакон, наврасон ва мо калонсононро бедор намудааст. дар даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар ноҳияи восе 18 нафар омӯзгорон ва 480 нафар хонандагон аз 77 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия иштирок намуда тибқи низомнома аз рӯи номинатсияҳои пешбинӣ гардида маҳорати худро санҷиданд. ман 50 китобҳои бадиҳӣ ва 50 зардулнасар ва 50 тезгӯяк аз худ кардаам. ин номинатсияи чӣ дорад? номинатсияи бачагона. ман зиёда аз 50 то китобро мутолиа кардам ва зиёда 60 аз 60 чистон, 60 то зарбулмасал, 60 то зарбулмасал, 60 то тезгӯяк ва ғайраҳоро мутолиа кардам. кадом номинатсияда? ман аз ашъори бачагона. сеюм сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок меварзам. банда соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии библиямарафон дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори шоҳҷоиза гардидам. мехоҳам имсол дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи классикӣ иштирок варзам. сол то сол донишу савияи моро ин озмун ки бо раҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалии раҳмон гузаронида мешавад ҳар қадар хонда савияи дониши худро зиёдтар мегардонем. мехоҳам дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст на балки дар даври вилоятӣ ва ҳатто дар даври ҷумҳуриявӣ низ сазовор ҷойҳои намоёнро ишғол кунам. азёни комиссияи озмун аз ҳисоби омӯзгорони ботаҷриба адибон рӯзноманигорон бо розигии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия интихоб карда шуданд. ҳар як баромади иштирокчиён шунида шуда фикру дархостҳои онҳо дар хусуси рафти баргузории озмун ба назар гирифта шуданд. нисбати солҳои гузашта хеле муваффақиятҳои зиёд аст. хонандагон бештар ҷалб ба китобхонӣ ва озмунҳо бениҳоят зиёдтар шудааст. нисбати порина аллакай маълум аст ки хонандагон дар даври ноҳия порина камтар иштирок доштанд. ин сол бо шояд бо зиёдтар аст. аз рӯи номинатсияҳо зиёдтар маълум аст ки рафта истодааст кор. даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб астро маорифчиёни ноҳияи восе дар сатҳи баланд доир намуданд. гузориши хоҷа назриев, худоиназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии навид.